Салом алейкум бародари азиз, бозам замбур парварӣ. Саволҳо зиёд шидан, барои ҳамо якта навор дигар дар бораи замбур. Аввал аз сари хат сар мекунем. Рой чист? Рой вақте ки замбур дар як, дар яшикоя дар якташ ҷамъ мешава, бача мекуна, зиёд мешава, ду гурӯҳ мешаванд. Як гурӯҳш парвоз мерава. Гуфта будем дар навори дигарӣ. Аввал ва диққат гӯш кунед. Мебуроя ҳамиҷа, дар ҳамин атроф, агар ҳамиҷа бура, дар ҳамин атрофҳо, дар наздикиҳо як ҷои мусоид пайдо мекуна. Шохи дарахт, ягон танаист, ягон чӯ ҷои маъқул меёвад, дар ҳамонҷо ҷамъ мешава. 3 соат, қариб 3 соат меистоад дар як ҷо. Якчанд замбури разведчик равон мекунанд ки бираванд ҷо бикунанд, ҷои зист. Ҳар тараф мераванд, кадомеш ки ҷои маъқули дил ёфт ва тезтар омад, ҳамун рой, ҳамун замбури қаркардагиро мегира, мебара, дар ҳамонҷо мемона. Як паридаги ба як гуфтае ки вақте ки 3 соат баъд ай наздикиёи ҷои биромадагиш парид, то 11 километр парвоз мекуна, то 8 километр парвоз мекуна. Ҳам хеле гапҳоай. Рое ки мебироя меояй, рое ки омад дуромад дар ҳамин яшик. Дар ҳамин яшик омад дуромад. Бачаҳо, ин рой агар намедуромад дар яшик, мерафт ягон ҷо, ё ягон одам мегирифташ, ё дар раҳ мемурд дар ягон хонакӣ, ё ки ягон ҷои мусоид меёфт, зиндагӣ мекард. Барои ҳама омад инҷа дуромад. Ин ба он маъно гуфтагие ки ҳаққи худмонай. Барое ки омад дар яшик дуромад. Ҳозир агар ай ҳамин яшики мо бубура барава дар шохи дарахти ҳамсоя бошина, бе иҷозати ҳамсоя ман намегирмаш. Барое ки дар атрофи ҳамоай. Ӯ ҳам ҳамин ай яшик ду гурӯҳ мешаванд, тақсим мешаванд, мераванд. Як гурӯҳш дар яшик мемона. Одам вақти тамошо кардан намефаҳме ки ай ҳамин яшик як тарои буромадагӣ рафтагӣ. Кам ҳар хел одам намефаҳмад. Замбур шоҳ дора? Шоҳ не, якта малика дора, модар меган. Дар бораи ҳам гап мезанем. Модар яктай ҳозир нишонтон метим. Тухм мегзора. Вақте ки биромад майда ба балоғат бигем расид, мебурояд берун, дар осмон парвоз мекуна. Як замбури дигар нарзамбур меган ӯро. Нарзамбур гуфта ҳамун замбуре аст ки кор намекуна. Кор намекуна, мехӯра хов. Да ёдтон зад, дар бораи ки гап рафтааст. Асали овардаги дигар замбурро мехӯра хов. Анам хеле нарзамбур хайр. Нисбати ӯ нарзамбуре ки ҳозир мо фикр кардистем, ҳамон одаме ки ранги нарзамбурро мехӯра хов, пули дигарро фиред мекуна мегира. Нисбати ӯ ин нарзамбур цел, мақсади худша дора. Барои чӣ таваллуд шудагии ҳам нарзамбур ҳамон кори худша ҳатман мекуна. Вақте ки малика ба балоғат расид, берун биромад, вақти бордоршавиш парвоз мекуна дар осмон, ай қафош ҳамин нарзамбурро мераванд. Нарзамбурро мераванд, ба фикри ман ки якта нарзамбур бордор мекуна амура. Не ки версияҳо бисёранд ки мумкин ки 3 та 4 та бордорш кунад. Не ки ба фикри ман ки якта нарзамбур ҳамро бордор мекуна. Дар осмон мерава, меқапа, маликаро бордор мекуна. Вақте ки бордор шуд, кори нарзамбур халос ай. Кори хирс тамом аст инҷо. Кори нарзамбур тамом аст инҷо ҳамиҷа. Нарзамбур ҷуни худша айдист меда, меғалта мемра. Ҷуни худша фидо мекуна барои ояндаи замбурро. Нисбати онамо фикри мо дар кибет, нисбати ӯ ҳамин қае ки кори худша буд мекуна, ҷунша фидо мекуна. ош шава асали овардаги дигар замбурро мехӯра, ош шава. Барое ки агар ӯ набоша, матка тухм намекуна. Баъд ай ӯ матка меоя. Дар ин байн вақте ки дар осмон парвоз мекуна, паррандаҳое ҳастанд ки замбур мехӯранд. Замбурам маликам имкон дора ки таъмаи ҳамон паррандаҳо шава. Баъзан бар намегарда. Ҳамин хеле ҳам мешава. Боз замбур ай сар нав девол мекуна, матка мекашад, дигар. Ай гузаштем, матка
малика меоя дар тухм мезана, тухм гузоштан мегирад. пешакӣ занбурҳо ҷои маликара, ҷои тухми барои тухм гузоштан тоза мекунанд. занбур тозатаринай, тозагиро бисёр дӯст медорам. ҳозир нишонтон метиҳем. дуддозак надорам, ира бояд ба дуд бинӣ. Надорем дуддозак. дар бораи яшикорам ко гапҳои шумо дурустанд. бародарҳо гуфтем ки навхоҷагием бачаҳо. мегирем ҳамирам кара. бояд ки малика дар ҳамирам ка бошад. малика пеши ҳама дар байнай. ина боз нигаҳ мекунем. касе ки дида бошад маликаро дар ҳамин ҷа хабар кунам. малика диёр нест. малика дар як ҷо қарор намесаранги занбурӯ. ҳаракат мекунад, тухма мегзора, мерава ба пеш. бо дар ҷои дигар тухм мегзора. дар ҷое ки занбурҳо бисёранд, дар ҳамон ҷо малика буданаш имкон дорад, барое ки доимо дар иҳотаи хучу мегиранд маликара. ки малика айн асти. ина малика диде зарди дрози полосаи сиёҳ дора. ҳамира мегӯянд малика. кофтес аст, ҷои тоза, ҷои холӣ барои тухм гузоштан. инҷа тухм гузошт дидӣ? тамошо кунед, тухм гузоштест. ина тухма гузошт хест. дидӣ? мебояд ҷойга кубинем дар ҷое тухм мегзора. ҷо кофтест аст, ҷои холӣ. ина сарша дам дурун дохт. ина тухма гузошт диде? нигаҳ кунӣ. бо диққат нигаҳ кунӣ. калаша дохт дар ҳамон шкоф. тамошо кард, маъқул шид. ино шамолаш додистанд. дидесте? вентиляция шамолаш додистанд маткара. маликара тухма гузошт, рафт. амрӯз дигараша тамошо дора. ина даришам тухм кард. ина сета тухмши дар пеши мо кардистааст. ки ба шуморо мирғай ки тухм мекунад. ин чота сахт барма. хай драст борафтавом. хай ҳамин хел маликарам дидӣ. ира мемонем, ғамаш наметием. анера мегӯянд нарзанбур. дар и оила нарзанбур зиёдай. ина ҳамера мегӯянд нарзанбур. сараши ха поксаай. мехра хов кор намекунад. ина дидесте? ин намегаза. кораш бордор кардани маликаай. ина вақте ки маликара бордор кард, якташ бордор мекунад. дигарош дар кор нестанд. ино зиёдтиянд. инора мекши мепартоӣ. бояд ки ҳамаи нарзанбурро ҳаминҷа бикшӣ. нарзанбурое ки мебинӣ. барои бордор кардани малика дар инҷа ҳатман назариту мегзара, намебинӣ шу ба аюра мемона. вақте ки малика берун биромад, 5-10 та нарзанбур қафош мерава. баъд якташ вақаб мекунад. дем нашидасте. як дар ин рамка нарзанбур бисёр. ям нарзанбуранд. дидесе бузбалай. ана ҳамин. ана ин бузбала нарзанбурай. ишам нарзанбурай. ана ишам нарзанбурай. бетава дастам нишон тим нарзанбура ки ана ҳамин нарзанбурай. инами дидеш? ҳозир мехапемаш. як рехта. ятай дигаршаб хапем инасти. ина сараш додем бирафт. яктай дигар. ина ана ҳамин нарзанбурай. ишам парид рафт. ина нарзанбур.
неш надора. Ям сарбуз бала дора ина. Амира меган нар замбур. Корш гуфтем ки фақат бордор кардани малика. Дигар кор асал намёра. Кайҷа як 3-4 та дигар мондай дар кор мешаванд албат. Ям нар замбура ина. Инро мекшики гам натиян. И рамка агар ба ёд дошта бошед дар навори дигари нишон дода будем ки ана ҳамин рамка ҳамин қад дошт. Ин ҳамин қад. Ҳамин қад дошт. Яш холӣ буд надошт. Ина замбур худаш ҳеҷ кастагие бу. Замбур худаш ҳамира девол кард ай сари нав. Ина. Ин ки нар замбурро дидесте чӣ қад бисёранд. Бачаҳо ки ёро чиндан дар кор майда майда. Баъд агар замбур ки нарзамбур зиёд шед олиҷа кам ай. Вақте ки замбур касалӣ шед нарзамбур зиёд мешава. Иқа зиёд мешава ки қариб ки баробари ҳамин замбури корӣ мешава. Ҳамқа зиёд мешаванд. Ана ӯ оилае ки ҳамхелӣ шид касалӣ мешава. Уро мегирӣ саҳари барвақт ай ҳамин яшик мегирӣ мебарӣ дуртар. Ягон 10-20 метр дуртар замбурора ҳамаша метакӣ. Саҳари барвақт автоуно бурмада автоуно зада дар сари киҳо. Ай қувват надора мешкана. Мебарӣ метакӣ замбура дар байни алафо дар байни шак. Замбури корӣ раҳша медона ки яшикин хонан дар ҷо буд ба якҷоро бирам. Замбури корӣ мехеза ай ҳамун ҷои такидагӣ меояд дар хонаш медроя. Замбуре ки корӣ нест нарзамбур ва замбуре ки корӣ нест ӯ мемона онҷа мемра гум мешава. Баъд замбури касалӣ мешава обод. Замбури корӣ ҳамтари ҳела ҳаст. Касе ки агар намедонист дар як блокнот нависе. Замбури корӣ гардонем тараф. Замбури корӣ ана ҳами вашин мемонӣ вашин девол мекуна ҳами хелӣ. Ана ҳами хелӣ ҷо девол мекуна. Тоза мекуна барои тухм кардан. Малика меояд дар ҳамин дарун тухм мекуна. Тухм ки кард агар тухмҳо диёр бошанд ҳамҷа тухм ҳаст. Ина диёранд дидесте дар даруни ҳар як шикоф ятаи сафедак мондагиай. Ана ҳамун тухмай. Малика тухм гузоштагиай. Ана ҳамун тухма тухм хӯрокаш метиҳанд замбурои корӣ. Меран хӯрока дар вехш мемонанд мехра калон мешава. Крем кишид болоша маҳкам мекунанд. Анами ҳар як хуначае ҳаст. ҳамин хуначаро бар рости ҳамин деволи кардагӣ ҳозирш. Агар сари ҳамонро маҳкам бикунанд замбур мебирояд замбури корӣ. Замбуре ки бояд кор кунад аз хал биёрад. Агар ягон 3, 4, 5, 6 миллиметр 7 миллиметр ай ҳамин болотар деволиш кунанд мебирояд ҳамхели нарзамбуре ки нишон додум. Таваллуд мешава ҳамхели нарзамбур. Агар боз калонтар ягон 1 сантиметр 1 сантиметр калонтар кунанд та кажала мешава. ҳозир каштагӣ нестай вай мешава малика. Вақте ки замбур зиёд шуд барои рой бурмадан ҳамхелӣ мекашанд мебироранд дута малика ҷудо мекунанд маликаи солимша мегиранд рой қатӣ қар намекунанд меравад дар дигар ҷо мекунанд. Вашин чист? Вашин ира воск мегӯянд. Ай воск тайёр мешава. Воск ба забони тоҷикӣ мум. Ай мум тайёр мешава. И фундамент мешава. Фундамента дар пресс дар станок дар мошинои махсус меҷиқанд тайёр мекунанд. Килош 80 сомон қариб 70-80 сомон. ҳозир бо хитои ҳамҷае ку дар мум кичи арраш мекунанд ки замбур бисёр корш намекунад. якта дуюм вақти қат кардан мешкана. Агар муми тоза боша дар хинакиам як хел мулоимай дар гармиам як хинаки сахта не қат мекунӣ намешкана. Анамка фарқ. Вашин ҳами ай. Вашин ай воск тайёр мешава ай мум. Воск ба забони тоҷикӣ мум. ин рамко бекоранд фақат барои ки ҷошон намеда кушод шава барои ҳам мондагием. ана сирхакое ки мебинӣ ино ҳавлоанд.
гарди гил. гарди гили ҳар чиза ҷамъ мекунад занбур дар пӯҳош. агар дидиста боше ана ҳамин занбурро нигаҳ кунӣ. дар пӯҳош чӣ дора? ва ё мӯза нестанд, ва ё пати зард батинкош нестанд, ё ки ягон чиз дигар. ира перга мегӯянд. ам пергара мегирад дар пӯҳош, ина дар барои пӯҳош мегирад, меёра ҳамиҷа холӣ мекунад. и перга ба забони русияи шаҳд нев гарди гил мешавад. пергарам дидем, инашам перга дора, камтарак дора. ана иши дидисти, инай дюра ҳаст дар камера. ина диди зардан, ана дар пӯш, ана ҳами пергаай. ина дар ҳами занбур. буброта бинем, ина диди дар пӯш тудагианна. ана ҳамира меган перга. перга гарди гил. ҷамъ мекуна, меёра онҷа холӣ мекуна. гарди гила медоне ки таъриф накунем ки бо ҳамаи ҳастиш, ҳам дорое, ҳам маза дора, ҳамаи беҳтарин чизай. бародарои азиз, боз як чизи дигар, зичи рамкҳо. рамкҳо бояд зич бошанд. ин ҳамин қадар. агар кушод монӣ девол мекуна, калон мекуна. вақте калон девол кард, рамка қувват намекуна, худашам қувват намекуна, ҳаму деволи кардагиш. барои ҳаму ина дандунҳоро диде, ин дандунҳо бояд дар ин дандунҳо бираса ҳамихел. ана ҳамихел бояд расидагӣ боша. девол мекунанд, асала меоранд, пешат мекунанд, баробари ҳамӣ. вақти асал кашидан ғам наметия. аммо ина инаш дуруст мондагиай. инашам оз дуруст шуд, инаш дуруст нест. вале барои пешат кардан дуртаранд. асалам нав омадистааст. роёро нав гирифтагиам, барои мо надорам, агар занбури пор намебад, вале пешат карда буд. ин намехел. хайр. хайна бародарои азиз, дар бораи занбур ягон савол боша бо ҳей биге. саволам боша бо ҳей мегем. гуфтем ки маликара якта занбур, агар касе бидоне ки 2-3 4-5 гап зана, баъд нарзанбур баъди буд кардани кори худ, миссияи худ мемра. дар бораи гапо агар иштибоҳ боша ба шо гап занед. зинда бошед, то боздид, боз мебинем.